طبق معلومات وزارت کشاورزی جمهوری تاجیکستان اگر سال 2021 در جمهوری تاجیکستان 363 خوجگی ماهی پروری فعالیت میکرد، عین زمان این شماره به 385 عدد رسیده است. در 3 سال اخیر شماره خوجگی های ماهی پروری 22 عدد زیاد گردیده است. اساسگزار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان соҳаи моҳипарварӣ ро яке аз самтҳои афзалиятнок эълон намуда, ин соҳаро аз супоридани тамоми намуди андозҳо ба муҳлати муайян озод намуда буданд. охири соли 2023 муҳлати амалии имтиёзҳои андозӣ ба соҳаи моҳипарварӣ ба охир расид. натиҷаи имтиёзҳои ҷоригардида нишон медиҳад, ки бо истифода аз имтиёзҳо шумораи хоҷагиҳои моҳипарвар дар ҷумҳурӣ зиёд гардида бошад ҳам, аммо омори истеҳсоли моҳии молӣ дар муқоиса ба имкониятҳои мавҷуда қонеъкунанда нест. соҳаи моҳипарварӣ дар тоҷикистон тадриҷан рушд менамояд, аммо аз имкониятҳое ки дар самти мазкур мавҷуд аст чандон пурсамар истифода намегардад. истеҳсоли моҳӣ ба ҳолати 1 майи соли ҷорӣ нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта наздик ба 40 тонна коҳиш ёфтааст. масъулини соҳаи моҳипарварӣ кам гардидани истеҳсоли моҳиро асосан ба офатҳои табиӣ, боридани аз меъёр зиёди боронҳои пайдарпай, баланд шудани маҷрои оби дарёҳо рабт медиҳанд. аз нигоҳи илмӣ агар назар андозем барои кам шудани истеҳсоли моҳӣ ки дар маълумотҳои оморӣ пешниҳод гардидаанд, ки қариб ки 40 тонна мисол мо кам истеҳсол намуданд, ин ҳам як ҳолати иқлим, яъне иваз намудани обу ҳаво дар тамоми манотиқи дунё, ин як проблемаи асосие ки рӯбарӯ мешавад. ин ҳам соҳаи моҳипарварӣ мо ҳам дар ҷумҳурии тоҷикистон рӯбарӯ шуд, яъне хоҷагиҳои гулмоҳипарварӣ, хоҷагиҳое ки мисол моҳиҳои гармидӯстдор доранд, аз моҳи март сар карда то моҳи июл вақти тухмонӣ истеҳсол мумкин нест дар он ҷо. мо фақат такя ба кӣ мекунем? Ба хоҷагиҳои гулмоҳипарварӣ. лекин селҳою боришоти зиёде ки дар ҷумҳурии мо ба қад гирифта шуд соли гузашта, имсол ба соҳаи гулмоҳипарварӣ бисёр таъсири худшро расонд. ҳамин намуд моҳиҳое ки дар ҷумҳури тоҷикистон мо парвариш намоида ҳастем, ин барои мо бисёр мувофиқ мебошад. фақат мо чӣ кор карданмон дар кор, ки ҳамин аз сел, аз ҳамино эмин дорем. фақат ҳавзҳои моҳипарвари худро ҳарсола моҳипарварон бояд дар 3 сол набошад 1 маротиба бояд ҳавзҳои худро тоза кунанд, ҷӯйҳои худро тоза кунанд. агар мо метавонем ки аз ҳамин омилҳо бартараф бошем. мо боварӣ комил дорем ки ин истеҳсоле ки 40 тонна чиз ки мо то охири сол, то дигар чорякҳои дуюму сеюм кати мо ҳатман истеҳсоли моҳии худамонро ба роҳ мемонем. мо боварӣ комил дорем ки дар дурнамое ки истеҳсоли моҳии мо ба 5300 ки мо барзиёд ба ин муваффақиятҳо мерасем. истеҳсоли моҳӣ айни ҳол нисбат ба соли гузашта коҳиш ёфтагӣ ҳаст, аз сабабе ки дар соли 2024 камтар ҳисоби борониҳои зиёд дар шаҳри ваҳдат, дар ромид камтар вайҳои зиёд шуд, боришотҳои зиёд шуд. аз ҳамон сабаб 2023 ба 2024 хеле ҳам таъсиррасон ҳаст, аммо мо ҳаракат карда дар соли 2024 афзоиши омориро зиёд мегардонем. табибон соли истеъмоли на камтар аз 23 килограмм гӯшти моҳиро ба ҳар нафар зарур медонанд. ба гуфтаи мутахассисон, дар таркиби гӯшти моҳӣ витаминҳои ба саломатӣ манфиатовар мавҷуд аст. вазорати тандурустии ҷаҳонӣ ҳамин хел маълумотҳо ба даст омадагӣ ҳастанд, ки гӯшти моҳӣ барои саломатии инсон як манбаи асосии витаминҳо мебошад. яъне дар таркиби гӯшти моҳӣ витаминҳои B1, B2, B3, B15, B6 ва кислотҳои омега, дигар намуд микроэлемент ва макроэлементҳое ки дар таркиби гӯшти моҳӣ мавҷуд мебошад, ин барои саломатии инсон бисёр муфид мебошад. меъёри нормаи истеъмоли моҳӣ ба ҳар як шахс муайян шудааст.
ин ҳам аз тарафи вазори тандурустӣ, аз тарафи созмонҳои ҷаҳонӣ барои дар ҷаҳони мисол давлатҳои пуриқтидор то 23 кило моҳӣ истеъмол менамояд. ҷумҳурӣ мо бояд ҳар як шахс бояд чӣ кор кунад? 9 килограмм бояд моҳии тару тоза истеъмол намояд. хушбахтона ҷумҳурии мо ҳам аз 10 миллион зиёд аҳолӣ шудагӣ айни замон. мо бояд тамоми моҳипарварон ба он талошу равона шаванд ки истеҳсоли моҳиро на кам аз 90 000 тонн мо бояд расонем. баъд мо нормаи физиологии ҳар як шахсро метавонем ки мо дастрас мекунем ва таъмин намоем. солҳои охир таваҷҷӯҳи ҳукумати мамлакат ба соҳаи моҳипарварӣ бештар гардидааст. ба андешаи мутахассисон, бо истифода аз имкониятҳои табиӣ, ба рушди минбаъдаи соҳа таваҷҷӯҳи бештар зоҳир намудани муассисаву корхонаҳои масъул метавон тоҷикистонро аз кишвари воридкунанда ба содиркунандаи моҳии хушсифат табдил дод.